сейчас, вероятно, мой товарищ позволит вам. Бобо? Пистолет даста парон. Бобо. От кино гап задесен? Охи бачам, ҳамин кино бисёр қизиқ. Ну а сейчас, вероятно, мой товарищ позволит вам пойти в камеру, где вы пару дней отдохнете, ну а потом мы с вами вернемся к этому разговору. Ина Штирлица ку, Штирлиц. Мардаки хуба. Вай кино. Не, вай ман нағз мебинам. Да, странно. Ира ман 100 борам тамошо кунам, меарзада. Ҳамин Штирлиц зурай, да, жду. Что вы прожили в Берлине 52 года, а здесь ни разу не были. Хотя вы бывали и в Лондоне, и в Париже, и в Праге, и в Берне, нет? Мардак, мардаки хубай, да. Мира ман нағз мебинам. Вай кинои хуб. Чане ки Ба парон, ба парон. Эй, эй. Лёҷон, хе бино чада Биё, бача. Боша газан. Биё, бача. Э, бача, оста гап зан, кино тамошо кист. С вами на эту тему подробнее. Ну а сейчас, вероятно, мой товарищ позволит вам пойти в камеру, где вы пару дней отдохнете, ну а потом мы с вами вернемся к этому разговору. Обо, обо, ай, рафтан, рафтан. Ота, чой гарм резам? Ҳоле бе, бача, бе. Оя чой гарм резам, тамошо каран Ҷой гирам. қизиқ шумода. Бирез, бирез чой, бирез. Бирез чой. Кино дар кадода шуе ки Если вы накажете ба Штирлица, мисли ки инами ҳози я ҳамин глубоко уважаю его как преданного ма борца. ҳамин бонуи мо дар ҳамин кинои туркӣ дод. Эй, бачам, охи. О, тариха донистан дар кор, бачам, охи. Ҳамун тариха ки бидонӣ, ҳама чиро медонӣ. Из шестого управления в списке лиц, допущенных к проведению операции по уничтожению Кракова. Обергруппенфюрер, это целиком вина моя, и мне будет очень больно, если вы накажете Штирлица. Я глубоко уважаю его как преданного борца. Ҳамин кино ҷои қизиқ шумодагиайда. Свою вину только кровью. Рафтан, да. Майла тамошо кунен, дохи як кам кам аҳамият ин Будет нарезем чоя. бороться с врагами здесь. Гирен як дона ягон Я чиз один. гирен. Ма ҳамин ҳайронам да, ҳамин Умереть за ҳамин родину қадар и тамошо фюрера на мекунем. фронте. И куда сложнее Отаҷон, работать здесь, ма под қати шумо бомбами, гап задаистам. выжигая Ҳамин каленым мегӯям, железом ҳамин сквер. қадар ҳамина тамошо мекунен, ҳамин 17 лаҳзаи Здесь баҳора мало шумо одной дар як храбрости. баҳор, дар як Здесь тобистон нужен ум, омадан Грюнер. қариб 27 бор Большой тамошо мекунем. ум. Дар дилтон назадай? Бачам, охи. Худо ҳамун тариха донистан дар кор. Тарихи дунёи қадима донистан. Та ҳар як ҳамин инсон бояд тарихи худша бояд бидонад. Медонам. Узнайте, пожалуйста. Тарихи А кто будет бороться с врагами здесь? Я один? Это слишком просто. Умереть за родину и фюрера на фронте. Ҳамин роҳбари Сложнее Штирлиц ки буд? работать здесь, под бомбами. Роҳбараш. Шумо Выжигая 17 каленым лаҳзаи железом баҳора скверну. 27 бор тамошо мекунем, намедонем. Ҳамин роҳбараш яке айдун биромад. Здесь Ба ки буд? мало Борманиш? одной храбрости. Здесь нужен ум, Шелленберг. Крюгер. О, Шелленберг. Большой Ну, в некоторой степени невменяем. Разве вы не видите? Все ученые, писатели, артисты. Ҳамин ҷигаракок бирезам Шелленберга. Эй, илонам калак бипара. Эй, илоҳ, инам ҷувонамарҷиз бикушим, охи. Отаҷон, охи вай ҳунарманд, вай нақш Эй, буд. ҳунармандам боша, набоша, По выявлению лиц, ҳамин подходящих Штирлица для внедрения бисёр в Южную азоб метада. Азоб додеса. Охай филм да ҳамин хел нақша вай бояд бозӣ кунад. Охи, не, ман баҳори дигарӣ омадам, ҳамин Штирлиц хеле фарқ ба ки подробно, тозаак в буд. деталях напишите мне все об операции. Ҳози нигоҳ ку, харобу Подумаем, куда вас хазон направить на работу. шуда бечора.